Салом алейкум гайсакои ман, бачаёча, Алло баракатон буда родной. То, что ай мара внимание мекне, гап хавар мекне, дастгирӣ мекне, ну. Видео камай родной, видео камай барои ки тайёрӣ ба кепкаҳо ай родной, ай пай кепкаҳо будам. Кепкачаҳо 100% тайёр ай душанбе дар родной, хона дар родной. Саҳар видео мепартом. Номерошона мемонам, смело заказ кунед. Тамоми Тоҷикистон доставка беплай, фарқ надорад та ай Помири, ай Хуҷанди, ай Кулуби, ай ки ҷои ҳасти родной, смело заказ кун, бепл мегиран, роид мекунан, меоян. Дуюмаш, да Москварам тайёр ай родной. Бародаро хоҳиш мекунам, ами тиҷорати ма дар родной, тиҷорати майда ки мара саршавишда, мара дастгирӣ кунед родной. Дилим дик мекунад родной. Америка раби родной, чихе обод ай родной, гап хавар Исус. Бо ҳамахе мардумаш хорзора шигронай ватан кунед родной. Hi man, how are you? Okay. Okay? What's your name? Aaron. Aaron. How old are you? 38. Bula bacha yosha. You from here? St. Cloud. St. Cloud. Bula khit kar rodной. Maqab. Thank you much. Money. Thank you much. Have a good night. You too. Nima isham begi. Thank you much. Be. You too. Давай, родной. Бля, родной, нигоҳ кун ба худо бачаҳако ёш шармандои амиҷан родной. Тоҷикистони мо чӣ хеле боша набоша родной, ин хеле гап хабар надора родной. Мақсад ягон кас хору зор нестай. О, яхе вақт зиндагӣ вазбинай, не ки худо айни рӯзо нигоҳ бидора. Бачаёча, видеои ами кепка-пепкара мепартом родной. По-братски внимание кунем, я бало кунем, ами темара бишинонем родной. Оянда бо кепка, футболка, Исус. Хай риск кадесем родной, ҳаракат кадесем, дастгирӣ кунем. Блогерое ки ами мара тамошо мекунем, ку подписатсия кардагем. Шумо дили шер дорен родной, дили тоза дорен. Иншаалло ма ҳамаша ба назар мегирам. Агар ами кепкаҳои мара бигирен, асобина блогерҳо ягон видеотон да истифода барен, ма ба назар мегирам. Иншаалло ма ба ватан меом, ҳамаша взаимна мебинем. Гайсакои ма, ба худо ҳаяҷон даем, ма намедонам чӣ меша. Бихарен ами кепкачаҳои мара, гап хавар кунем родной. Ина бачаёча, кепкачаҳоро нишон метам, нигоҳ кун родной. Нигоҳ кун. Бля, чихе цветш асал ай родной. Ба номи худо ку кепкачае кун, хеле безеби бад мешина, сарат роҳат мекуна родной. Ина пеш қафо. Хе қафо ки мезаниша родной, худо дай пеш дерзки да қафо навистаги. Bad guys родной. Bad guys, яъне бачаҳои ганда родной. Ина бо дигари цветиш. Се цвет дора родной, цветакои бақа родной, нигоҳ кун. Bad guys родной. На родной. Гарени бадай, не? И цветиш цвети солидни родной, хеле чётка мешина, солидни. На нигоҳ. На нигоҳ родной. Гарени бадай, не? Bad guys. Навистаги хушрӯ наметавонам. Я чанд қапас прямой эфир мекунам, ҳар рӯз прямой эфир мекунам, кадом кепкаҳои мара харидаги радно $100 ҳар рӯз 2 нафардан мегзаронам. Бачаёча, ина кепкачаҳои ма, дастгирӣ кунед, бигиред родной. Ма я бало кунам дар душанбе магазин либосаи хидма бикушам, бихезам биём ай ғариби родной. Номерои ватсапа мемонам, тамоми Тоҷикистон доставка беплай родной. Занг занед, бинависед, мегиран, роитон мекунан. Да Москварам ҳастай родной, садаода бирем бигирем, ма рақамошона мемонам. Кепкачаҳо bad guys-ан родной, яъне бачаҳакои ганда родной. Oh my friend, бугу. Yeah, y'all go ahead check out Bad Guys. Yeah, just go ahead get all the merch. Taksisdan papes. И тока кепка нестай родной, и образ жизнай родной. Ина нигоҳ кун, чёткаи бадай ба худо. Нигоҳ кун. Зинда бошен, дастгирӣ кунен, боварӣ дорум, ёрдам мекунем.